салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи каналро пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Opel Vectra ҳастем бародаро, соли 95 солай. созишвориш газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. чехеле ки мебинем бародаро, мошин тозаи, мотор коробка хатовиш созай, задагӣ писдагӣ надора. бародар дар солишна сум дар кора фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нарша 30,000 сомон мега. харидори анил боша бо камтар савдо мешавад. касоне ки харидор ҳастед, рақамҳоро экран дар занг занед, маълумоти паратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. рақамҳои расида бародаро ватсапам дорем, метавонед ки тариқи ватсап муроҷиат кунед. Opel Astra J ҳастем бародаро, солиш 99 сол. созишвориш танҳо бензин, кузов хетчбек, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. 4 баллони нав, то охири сол ҳуҷҷат, сента замок, кондитсионер дора, ҳамаш 100% кор мекунад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 43,000 сомон мега. ахирон нарша дигар арзон намешавад. касоне ки мошин хар бошад, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти паратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. бародаро, стари спичта гирифтем, якта ёфтагим састани хубша, ҳамаш 100% мега, ягон камбудӣ надора, фақат мешини ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 45,000 сомон мега. ягон харидори анил бошад, биё мега ай пеш бо мега бина ҳай кунад, савдо мекунем назди мошинда. касоне ки мошин хар бошад, рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. дигар мошини мо Daewoo Lacetti, соли 2003, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. мошин бародаро тоза, мотор коробка ходовой соз, задагӣ писдагӣ надора. салонаш тоза ҳай, краскашам ҳолати хуб дар қарор дора. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 31,000 сомон мега. бо мега ки савдои хуба мекунем. бампери хафо камто бародаи хурӯштагӣ, бо ҳамин хотир мега арзонтараш мекунем. касоне харидор бошед, марҳамат рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед, маълумоти аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатии мо бародаро Lada Priora, соли 2008, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. бародаро, мошин састаниш хубай, танҳо ҳуҷҷати солонаш бочидагӣ, дигар мақсад ки ягон камбудӣ надора. бародар дар сум дар кор аст, рошна мефурӯшад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 21,000 сомон мега. дигар арзон намешавад.
бародарон ки дар ҳамин нарх харидор боше метавонӣ ки занг занӣ, харидор набоше илтимос мегӯяд беҳтар занг назанӣ. Opel Zafira соли 2007. Сӯзишвориш танҳо бензин, кузов минивэн, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолатиш беҳтарин. Тонировкаш бародаро то сентябри 2024 моҳлат дорад. Техас Моторс то моҳи апрела. Мошин на ходу, мотор, коробка ходовой 100%, 4 баллони нав, масъала ҳамаша нав алашкарагӣ. Ягон расходи зиёдӣ мега надорад, фақат мешини ҳайр мекунӣ. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 77 000 сомон мега. Харидори аниқ боша бо мега арзонша мекунем. Касоне ки харидор бошед, марҳамат рақамро рӯя карда занг занед, маълумоти иловагира аз соҳиби мошин дастрас кунед. Ин буд бародаро якчанда мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳаққи мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар номарои имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне Канада меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки ва обуна шуданатон. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгири шумо пешраи мо аст. Хайр то наворҳои оянда.